ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. нашри ҷамъбастии барномаи тиловати навидро мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардонем. дар студия Суҳробшоҳ Давлатзода. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сарвазири тозаинтихоби ҷумҳурии исломии Покистон муҳтарам Шаҳбоз Шариф барқияи табрикӣ ирсол намуданд, ки дар он омадааст. ҷаноби олӣ, лутфан табрикоти самимии моро ба муносибати интихоб гардиданатон ба маснади олии сарвазири ҷумҳурии исломии Покистон бипазиред. итминон дорам, ки таи давраи фаъолияти шумо дар ин вазифаи сермасъули давлатӣ муносибатҳои дӯстӣ ва ҳамкориҳои барои ҷонибҳо судманди Тоҷикистону Покистон, ки анъанаҳои неки дерина доранд, масири таҳкиму тавсеяи бемайлонро касб карда, идомаи самарабахш хоҳанд ёфт. мо раванди рушди робитаҳои гуногунҷанба миёни кишварҳоямонро баланд арзубӣ менамоем ва алоқаманди боз ҳам ғанитар гардонидани мазмуну мундариҷаи онҳо дар ҳамаи арсаҳои мавриди таваҷҷӯҳи тарафайн ҳастем. дар ин замина омодагии инҷонибро ҷиҳати ба харҷ додани саъю талошҳои муштарак минбаъда дар ин ҷода изҳор менамоям. ба шумо сеҳатмандии комилу комёбиҳои рӯзафзун ва ба мардуми бародари Покистон сулҳу субот ва рифоҳу шукуфоҳӣ орзумандам. мавзӯи дигар. дар натиҷаи боришоти зиёди барфу борон дар фаслҳои зимистону баҳори имсола пули мошингузари деҳаи ғанишови ноҳияи Тоҷикобод вайрону валангор гардида буд. сокинони деҳа бо кӯмаки мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва соҳибкорони маҳаллӣ ин пулро барқарор намуданд. ҳамкори мо Фазлиддин Муҳадбеков иттилоъ медиҳад, ки ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ дар ин ва дигар деҳаҳои ҷамоати деҳоти Лангаришоҳ бештар аз 6 километр роҳҳои маҳаллӣ низ пурра таъмиру таҷдид карда мешавад. кор дар ин самт аллакай оғоз шудааст. солҳои зиёд роҳҳои деҳоти ғанишови ҷамоати деҳоти қалъаи лаби об аз даромадгоҳ то маркази ҷамоат таъмирталаб буда барои рафтуомади сокинон ба маркази ноҳия мушкилие эҷод мекард. бо ин мақсад сокинони деҳаи ғанишов ба ҳашар баромада ба таъмири роҳҳо оғоз намуданд. инчунин пули мошингузари ин деҳа дар натиҷаи боришоти борон ва барф хароб гардида буд. имрӯзҳо тариқи ҳашари дастҷамонаи сокинон барқарор мегардад. инчунин тариқи ҳашари дастҷамона зиёда аз 6 километр роҳҳои ин деҳа таъмир гардиданд. мушкилоти асосии мо ҳамин раҳ кӯприк буд. дарозии раҳи мо қишлоқ то ноҳияра 16 километр ташкил мекунад, ки бисёр ноҳамвориҳо ва роҳи сел раҳи тарма буд. имсол сеюм кӯприке аст, ки мо сохта ба истифода дода истодем ва 6 километр роҳе ки ноҳамвор буд ба талабот ҷавобгӯ набуд, ҳамонро мо сангпӯш карда ба истифода додем, ки ҳамвор шуду барои сокинон бисёр мақсад кӯмаки хуб шуд. мушкилоти асосии сокинони ин деҳа надоштани пули мошингузар буд ва бо мавриди истифода қарор гирифтани пули мошингузар имкон медиҳад, ки рафтуомади сокинони ҷамоати мазкур ба маркази ноҳия ва шаҳри Душанбе тавассути нақлиёт ба роҳ монда шавад. бунёд кардани пули мазкур дар ин мавзӯи душворгузари Кӯҳистон ба сиёсати ҳукумати ҷумҳурӣ дар самти нӯкааҳволии сокинони минтақаи кӯҳистони мамлакат мусоидат менамояд. дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ хоҷагиҳо яке паси дигар ба ҷамъоварии пиёзи барвақтӣ оғоз мекунанд. ин маънои онро дорад, ки аз ин ба баъд арзиши пиёз дар бозорҳо боз ҳам коҳиш хоҳад ёфт. бояд зикр намуд, ки кишоварзони ноҳияи Балхӣ ҳарваҷаб заминро самаранок истифода мебаранд. аз ҷумла аксарияти сокинони ин ноҳия қисми зиёди эҳтиёҷоти рӯзгорашонро аз қитъаҳои назди ҳавлигиашон бароварда мекунанд. ҳамкорони мо Шаҳлои Аҳмадхон ва Фирӯзҷон Қурбонов аз ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ гузориш медиҳанд. умедҷон Бегимқулов сокини ҷамоати деҳоти маданияти ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ буда солиёни зиёд аст, ки бо кишти пиёзи барвақтӣ қабл аз ҳама фурӯшгоҳҳои деҳкада ва бозори ноҳияро бо ин маҳсулот таъмин менамояд. 20 сотуқ замин назди ҳавлигим ба 12 сотуқш ба пиёзи барвақтӣ коридем. пиёза ина бировардем, ҷамъоварӣ кардем, ҷойишта бодирӣ мекорем. баъд бодирингам 35 рӯзда ҷамъоварӣ карда ҷойишта макка алаф мекорем. помидори зери плёнка, ҳандалак, тарбуз, ҳарбуза ҳамора мекорем. имсол ҳосил нағз шид. ина боди ҳаво
моҳи марта бисёр бордам, баъд ина гарм шудан, пиёза калон шудан, 50-60 сентинери ҷамъоварӣ кардистем. Ина ҳар як ина занҳои деҳои мо меоя, амора ина кор таъмин кардистем. ҳар рӯзда 50-60 ҳар як занода сум супордистем. Ина дар ин шабу рӯз ҳосили ҷамъоварӣ гаштаи пиёзи барвақтиро харидорону содиркунандагони пиёз на ин ки аз бозор, балки бо сарфаи вақти қимати марди деҳқон маҳсули заҳматашонро аз назди хонааш харидорӣ мекунанд. мо ҳама сола вақти соати кадо маҳсулот тайёр шудан шуда омада аз хонаи якам бурда харида ва нархи хуб харида бурда бозораи ҷумҳурият ҳамин менем. имрӯз ҳамаги 10-12 тон пиёз бурда истем. 2 самони 40 дирам гирифта 3 самон фурӯхтанiem насиб. ба хотири саривақт анҷом додани коркарду тоза намудани қитъаи пиёз аз алафҳои бегона, Умед Бегимқулов корҷоёни маҳалларо ба кори нақдмуз даъват менамояд. Ин деҳқони соҳибтаҷриба бо кишту парвариши маҳсулоти камчин дар бозорҳо соле аз қидаи назди ҳавлигиаш 2 ҳосил мегирад, ки даромади софи он барои эҳтиёҷоти солонаи аҳли оилаашон кифоя мебошад. Сокинони деҳоти маданият, ки дар кишту кори зироатҳои гуногун таҷрибаи бесобиқа доранд, аз воридкунандагони асосии маҳсулоти барвақтӣ дар бозорҳои ноҳия мебошанд. Дар заминҳои назди ҳавлигии дигар сокинони ин деҳкадаи хуррамзамин парвариши помидору бодиринг, қаламфуру дигар сабзавоти барвақтӣ дар шароити гармхонаҳо ба роҳ монда шудааст. Bizda nazdi hovligimiz 20 sotixdan iborat. замини назди ҳавлигии мо аз 20 сотих иборат буда, дар он 4-5 сол мешавад ки гармхонаҳо ташкил намудаем. ҳама сола ба кишту парвариши ҳама гуна маҳсулоти ғизоӣ машғулем. дар замин оилавӣ кор карда зиндагиамонро аз рӯи ҳамин мегузаронем. кӯшиш мекунем ки заминро холӣ намонем. дар ҳавлиямон ки 3 гармхона аст, дар ҳамаи онҳо помидори барвақтӣ кишт намудем ки инак нашъунамои хуб доранд. ба ғайр аз ин, помидорро ки ҷамъоварӣ кардем, дар ҷои он бодиринг, қаламфур ва дигар намуди сабзавотро низ мекорем. шукр ки ҳосил нағз аст, даромади хуб мегирем. асосан баъди пухта расидани маҳсулот, харидорон худашон омада аз назди ҳавлӣ гирифта ба бозорҳои маҳаллӣ ва душанбе мебаранд. Asosan buni tayyorlagandan keyin xaridorlar kelib uyimizdan o'zlari olib ketishadi kelib. Bozorlarga, dushanbelarga, qo'rg'ontepalarga. заҳмати содиқона дар заминҳои корам ба сокинони ноҳияи ҷалолиддини балхӣ имкон медиҳад ки дар мавсими киштукори зироатҳои кишоварзӣ пеш аз ҳама эҳтиёҷоти дусолаи худро дар анбору таххонаҳои назди ҳавлигӣ захира намуда, ҳамзамон дар ғанисозии бозорҳои кишвар бо маҳсулоти тару тозаи аввалия саҳми арзандаи худро гузоранд. аз 2010-2011 мо ҳамон деҳқонӣ ба машғул ҳастем. аммо заминҳоимонда мо худтон дидестин шолию гандум, макка, баъд пиёзу картишка ҳамаша корида аммо зиндагии худмона айрӯи ҳамо заминҳомон истифода мебарем. мана чуноне ки шумо бибинед, мана шоли ҳастай захира ва ҷугори макка, гандум ҳамаш дусолаба мерасидагӣ захира дорем. мо ояндаи нақшаамон бо заминҳоро ҳозир гандумаш тайёр шудестай, нимиша барои шоли коридан ҷуфт карда тайёр карда мондагӣ мо картишка, пиёз, сабзӣ ва сабзавото ҳамаш тайёр шуда омадестай. насиб боша мобайни ягон моҳта ҳамаш мебуроя. агароти худмона таъмин карда истифода мебарем. ба гуфтаи кишоварзони ноҳияи мазкур, аксари маҳсулоти ғизоиро онҳо аз заминҳои корами назди ҳавлигии худ ба даст меоранд ва аз бозор ба ҷуз гӯшту равғану шакар ва ба ҳамин монанд маҳсулот дигар на сабзавот мехаранду на мевагӣ. зеро дар саҳни ҳавлии онҳо қариб ҳама намуди маҳсулоти ниёзи аввал мерӯяд ва ҳоҷати ба бозор рафтану аз поину боло гаштани арзиши маҳсулоти озуқа низ парвое надоранд, чунки дар анбораш маҳсулоти ғизоиро ба қадри кофӣ захира намудааст. гузориши Шаҳлои Аҳмадхон, Фирӯзҷон Қурбонов барои барномаи иттилоъоти Навид аз ноҳияи ҷалолиддини Балхӣ. гарм шудани ҳарорати ҳаво дар навбати худ ба афзоиши бештари зироатҳои кишоварзӣ боис гардидааст. ин деҳқононро водор мекунад ки болои гармхонаҳои зимистонаашонро кушоянд ё маҳсулоти тайёри гармхонаҳоро ҳарчи зудтар ҷамъоварӣ намоянд. вале дар шаҳри Турсунзода гармхонаҳои сард низ сохта шудааст ки давоми сол фаъолият мекунанд. дар шароити гармхона ба роҳ мондани парвариши токи ангур барои хоҷагидорони ин шаҳр низ таҷрибаи нав аст, мегӯянд ҳамкорони мо.
валиҷон мирзоев сокини ҷамоати деҳоти турсун тӯйчиёви шаҳри турсунзода дар майдони 0-120 гектар замини ёрирасонаш гармхона бунёд карда имрӯз дар он помидору бодиринг ва дигар сабзавотҳоро кишт менамояд. дар ҳақиқат парвариши сабзавот дар гармхонаҳо низ яке аз самтҳои фаъолияти пурсамари кишоварзони шаҳр маҳсуб ёфта ин раванд бо истифода аз таҷрибаи пешқадам амалӣ карда мешавад. бодиринга мана 5-6 рӯз чиндистем бозор ба бароварда додаистем нах навош нағзай иҷа оби қатрагӣ кардагем бодиринг нави израилай мо 13 феврал ба корида будем иҷа ягон чи надоштем и гармхонаи халодне атаплени надорем мо дуюм ҳосил ба бо помидор мекорем вақтое ки августа мекорем то зимистона мешавад. валиҷон мирзоев бо як таҷрибаи худ имсол дарони гармхонаҳояш токи ангурро низ парвариш менамояд. имрӯз агар берун аз гармхона буттаву баргҳои ангур 20-30 сантиметр шукуфта бошад, буттаҳои ангури ӯ дохили гармхона аз 1 метр ҳам зиёдтар қад кашидааст. мегӯяд умед дорам таҷрибаи кардам самараи хуб оварда ҳосили ангурро 1 моҳ пештар ба даст меорам. мо ҳозир мана гармхонада ангура парвариш кардаистем таҷриба кардаистем агар ки берун фарқият кунад 20 рӯза 1 моҳай хело бозори мо обод мешавад. барои вай мана ангур коридагиам аку ҳосилша мебинем. не ангура надида будем мана мо худомо ташкил кардаистем амуна агар таҷриба соз бошад ба ҳаракат мекунем ки бо ҳами хеле бисёртар карда. майдони умумии гармхонаҳои доимӣ дар соли ҷорӣ 20 гектарро ташкил дода дар он парвариши сабзавот ба роҳ монда шудааст. илова ба ин дар беш аз 400 гектар гармхонаҳои мавсимӣ кишти сабзавоти гуногун роҳандозӣ мегардад. 30 сутик иссихона қилганман. 0-130 гектар гармхона ташкил кардам. мо ҳамасола дар ин гармхонаҳо помидору бодиринг ва дигар намуди сабзавотро кишт менамоем. имрӯз чӣ хеле ки мебинед помидору бодиринг пухта расидаасту мо ба ҷамъоварӣ машғул ҳастем. ҳамарӯза бозорҳои минтақа ва шаҳри душанберо бо сабзавотҳои тару тоза таъмин мекунем. мо деҳқонон ҳамеша кӯшиш мекунем ки нархи сабзавотро дар бозорҳо арзон намоем. хулас соҳаи кишоварзии мамлакат дар даврони соҳибистиқлолӣ рушд намуда ҷиҳати таъмини босуботи аҳолии кишвар бо маводи хӯрока тавассути афзоиши мунтазам ва устувори истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ баланд бардоштани сатҳи даромаднокӣ ва бо ҷойи кор таъмин намудани аҳолӣ инчунин истифодаи оқилонаи захираҳои табиӣ шароити мусоид фароҳам овард. таваҷҷӯҳи сокинони мамлакат ба ниҳолу ниҳолпарварӣ низ сол то сол зиёд мегардад. ин дар навбати худ ба фаъолияти хоҷагиҳои ниҳолпарварӣ такони ҷиддӣ бахшидааст. вобаста ба афзоиши талабот хоҷагии ниҳолпарварии ноҳияи Зафаробод низ фаъолияташро тадриҷан васеъ мекунад. тафсилот дар гузориши навбатии мо. фаъолияти корхонаи воҳиди давлатии хоҷагии ниҳолпарварии ноҳияи Зафаробод аз тухмӣ парвариш кардани кӯчату ниҳол барои бунёду барқарорсозии хоҷагиҳои ҷангал ва хатҳои давлатии ҷангал дар ҳудуди вилояти Суғд, инчунин ба фурӯш баровардани ниҳолҳои ороишиву ҳамешасабз, гулу буттаҳо ва дарахтони мевадиҳанда иборат аст. дар ҳудуди заминҳои хоҷагӣ зиёда аз 10 намуд кӯчату ниҳол парвариш карда шуда, миқдори умумии ниҳолҳо 500 000 бих мебошад. хоҷагии ниҳолпарварии ноҳияи Зафаробод дорои 124 гектар замини обӣ мебошад. аз он 95 гектар замин барои ниҳолхона ҷудо карда шудааст. 20 гектар боғи модарӣ ташкил карда шудааст. боқимонда заминҳо барои кишти зироатии кишоварзӣ истифода бурда шуда истодааст. дар хоҷагии ниҳолпарварӣ зиёда аз 10 намуд кӯчату ниҳолҳо парвариш карда мешавад. асосан хоҷагии ниҳолпарварии ноҳияи Зафаробод ягона хоҷагии ниҳолпарварӣ мебошад ки дар системи агентии хоҷагии ҷангал дар ҳудуди вилояти Суғд фаъолият дорад ва хоҷагиҳои ҷангали ҳудуди вилоят ва берун аз онро бо дарахту ниҳолҳои ҷангалӣ таъмин менамояд. мақсади хоҷагии ниҳолпарварӣ асосан фаъолияташ аз тухмӣ парвариш кардани кӯчату ниҳолҳо ва ба фурӯш баровардани онҳо иборат аст. аз ҳисоби корҳои дар соли 2021 иҷро шуда маъмурияти хоҷагии ниҳолпарварӣ 95 000 сомонӣ қарзи музди меҳнати кормандонро бартараф кардаву барои беҳтар намудани вазъи молиявӣ дар майдони зиёда аз 10 гектар кишти зироати кишоварзӣ гузаронидааст. соли ҷорӣ барои беҳтар кардани вазъи молиявии хоҷагӣ барои фонди худи хоҷагӣ кишт кардани зироати кишоварзӣ дар майдони зиёда аз 10 гектар дар назар дошта шудааст.
аз он ҷумла кишти пахта, кишти беда ва 1 гектар сиядона, дар 2 гектар гандум аллакай кишт карда шудагӣ дар мавриди ба даст овардани ҳосил барои беҳтар кардани вазъи молиявӣ хеле мусоидат мекунад. қайд кардан ба маврид аст ки дар соли 2021 мо аллакай дар майдони 3 гектар замин пахта корида будем барои худи фонди хоҷагӣ. аз он мо даромади нағз ба даст оварда аз даромади он барои худи хоҷагӣ 1 адад трактори тасмачархи ДТ-75 харидорӣ карда шуд ки имрӯз ба воситаи ин техника хоҷагӣ ҳам корҳои ниҳолканӣ, ҳам корҳои ҷуфту ҳамворкунӣ, кандани ҷӯю ҷӯйборҳоро аз трактори худи хоҷагӣ истифода бурда истодааст. корхонаи воҳиди давлатии хоҷагии ниҳолпарварии ноҳияи Зафаробод солҳои 2021 ва 2022 57700 бех ниҳоли дарахтони ороишиву мевадиҳанда аз ҷумла арчаи шарқӣ, ардач, санавбар, қайрағоч, зардолу, олуболу, шафтолу, себ ва ғайраро фурӯхта маблағи воридгардидаро барои рушди минбаъдии хоҷагӣ равона намудааст. ҳамин гуна корҳои дастаҷамъонаи ободонӣ дар ҷамоату шаҳракҳои шаҳри Исфараи вилояти Сурх низ бо маром идома доранд. аз ҷумла дар ҷамоатҳои деҳоти Сурх ва Хонобод ки сокинони он асосан ба кишоварзию боғдорӣ машғуланд, ҳар ҳафта ҳашарҳои дастаҷамъии экологӣ ташкил карда мешавад. сокинони ин ҷамоатҳо пеш аз ҳама заҳкашу заҳбур ва каналҳои обгузарро аз партов тоза мекунанд то ин ки дар мавсими обёрии зироат ва боғҳо беоб намонанд. тафсилот дар гузориши навбатии мо. имрӯзҳо дар шаҳру деҳоти Исфара дар баробари тараддудҳо дар ҷабҳаи кишту кори баҳорӣ корҳо дар самти тозаву озода намудани муҳити зист аз ҷумла манбаъҳои обии вусъати тоза гирифтааст. Масалан, дар ҷамоати Сурх ва Хонообод мувофиқ ба анъанаи беш аз 100 сола мардум дастаҷамъона ба ҳашари аз гилу партовҳо тоза намудани канали ҳамноми деҳа баромада барои обшорсозии садҳо гектар заминҳои зироаткорӣ ва боғот дар мавсими нав заминаи мустаҳкам гузоштанд. Бояд тазаккур дод ки дарозии канали Сурх 11 ва канали ҷамоати Хонобод 6 километрро ташкил медиҳад ва аз он беш аз 20 000 нафар мардуми деҳаву садҳо гектар заминҳои хоҷагиҳои инфиродиву деҳқонӣ об мегиранд. имрӯз мо бо сокинони ҷамоати деҳоти Сурх тасмим гирифтем ки ҳашари дастаҷамъона барои ободии маҳал, барои ободии деҳа ки тамоми 16 000 мардуми ҷамоати деҳоти Сурх аз ҳамин ҷӯйбор ҳам оби полезию ҳам оби нӯшокӣ истифода мебаранд. бо тамоми мардум буромада аз даромадгоҳи ҷамоати деҳоти Сурх то ҷамоати Чоркӯҳа барои тоза намудани канали ҷамоати деҳоти Сурх камери ҳиммат баста ҷӯйро бо пуррагӣ тоза карда истодаем. барои тайёрӣ ба мавсими обёрии соли 2022 ҳашари умумихалқӣ каросем дар ҳудуди ҷамоати Хонобод 1171 гектар заминҳои обёришаванда истодааст ки барои инҳо 42 километр каналҳои ҳам байнишаҳрӣ ҳам дохили хоҷагӣ хизмат мерасонанд. дар ин рӯз ҳамчунин бо саҳми ҳашарчиён ҷойҳои осебпазире ки соли гузашта аз обхезиҳои паиҳам хароб гардида буд таъмири хурсифат дид. дар шароити кунунии ҷаҳони муосир шинохти миллат ва баландбардоштани ҳуввияти милливу хештаншиносӣ асоси пойдории давлатҳои миллӣ дониста мешавад. ҳадафи пешрӯи миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон низ аз ба ҳар хонадони мамлакат тақдим кардани китоби аллома Бобоҷон Ғафуров «Тоҷикон» пеш аз ҳама дар ҳамин буд, яъне миллати тоҷик бояд худро беҳтар бишносад, таърихи гузаштаи худро беҳтар бидонад ва аз он ифтихор кунад. хушбахтона ин ҳадафҳо амалӣ шуданд ва сокинони мамлакат ин шоҳасарро бо шавқу завқи зиёд ва такрор ба такрор мутолиа мекунанд. гузориши ҳамкорони мо аз ноҳияи шаҳри Нав дар ҳамин хусус омода шудааст. собиқадори меҳнат Музаффар Дадабоев китоби «Тоҷикон»ро бори чандум аст ки бо фарзандону набирагон мутолиа менамояд. халқи тоҷик вуҷуд доштанашро исбот кард, ин ҳамин китоб буд. ва ман дуюм гумон мекунам ки ин асари тоҷикони Бобоҷон Ғафуров аст ки вай хулоси чандин солаи тадқиқотҳои олимонро баровард
و اثبات کرد که بار دیگر که تاجیکان یکی از خلقهای قدیمترین جهان بوده، دارای تاریخ بای و مدنیت فرهنگ غنی اند. باید روی میزی هر یک خاندان باشد که در آن اساس دولتداری، پیدایش تاجیکان، پیدایش دولت تاجیکان در گذشته، سیماهای برجسته آنها و در تاثیر آنها به تمدن جهانی خیلی وسیع بیان یافته است. کتاب تاجیکان شاه اثر است که تاریخ خلق کهن بنیاد گذشتگان را بازگو نموده به جوانان درس متانت و خودشناسی می‌آموزد. اقدام نجیب و معرفت پرورانه سرور دولت بیشک برای در روحیه خود آگاهی و خودشناسی کامل به وای رسیدن نسل نورس مساعدت می‌نماید. باید که هر یک عائله البته باید با عقل خود، با تشبث خود، با فهمش خود باید این را آموزد، فرزندان با فهماند، نوه‌ها با فهماند و نام تاجیکان رو در آینده بلند برداشتن در کار. و فکر من بسیار خوب میشد که همین اثر رو با رادیو، با تلویزیون نیست در برنامه داخل کرده، باب می یا که موضوع به موضوع می ترغیبات کنند در تلویزیون هم. این بسیار فایده کلان داشت و خدمت کلان میکند. و من امید دارم که هر یک تاجیک، هر یک تاجیکستانی از این کتاب روح الهام گرفته برای بلند برداشتن شرف تاجیکان، برای بلند برداشتن دولت تاجیکان حرکت میکند، کوشش میکند. به اندیشه ساکنان تقدیم اثر بی‌زوال تاجیکان امکان داد که نسل جوان و آینده‌ساز ملت ضمن مطالعه آن با تاریخ، مدنیت، عرف و عادت و دولتداری نیاگان خود شناس گردیده از گذشته ملت کهن بنیاد تاجیک آگاه گردیدند. аз 1 марти соли равон марҳилаи асосӣ ба қайдгирии довталабон барои иштирок дар имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ ба муассисаҳои таълимии таҳсилоти миёна ва олии касбии мамлакат дар маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон оғоз ёфт ки он то 15 апрел идома меёбад. барои аз қайд гузаштани хоҳишмандон дар 34 шаҳру ноҳияи ҷумҳурӣ 40 нуқтаи доимӣ ба қайдгирӣ ташкил шудааст. инчунин дар 26 шаҳру ноҳияи дигар нуқтаҳои сайёрӣ ба қайдгирӣ таъсис ёфтааст. ҳамкорони мо ин мавзӯъро дар ноҳияи абдураҳмони ҷомеи вилояти хатлон пайгирӣ карданд. имсол низ дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 62 ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ як нуқтаи ба қайдгирии довталабон барои иштироки дар имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавии маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба фаъолият оғоз намуд. акнун хатмкунандагони муассисаҳои таълимии ҳудуди ноҳия барои ба қайдгирӣ ба дигар шаҳру ноҳияҳои атроф нарафта дар маҳалли зисти хеш ҳоҷати худро бароварда месозанд. аз соли таъсисёбии маркази миллии тестӣ фақат дар нуқтаҳои ба қайдгирӣ дар шаҳрҳо буданд. имрӯз бошад дар қариби ки ҳар як ноҳия нуқтаи ба қайдгирии худашро дорад ки имкониятҳои довталабон бо осонтар шудааст. дар назди аз ноҳияи худ нобаромада бехарҷи зиёдтарин маблағ омада дар ноҳияи худашон сабти ном мекунанд. дар худи маркази миллии тестӣ 5 гурӯҳи ихтисосҳое ҳаст ки бештар дар довталабони ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ ба гурӯҳи ихтисосҳои панҷум майл доранд ва ин беҳуда набуд ки 20 солаи омӯзиши фанҳои дақиқ риёзӣ ва табиатшиносиро эълон карданд ҷаноби олӣ. шукрона шарифова хатмкунандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 30 ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ буда имрӯз дар қатори дигар довталабон аз имконияти мавҷуда истифода карда дар нуқтаи ба қайдгирии ноҳия ихтисосашро интихоб намуда ва худро дар қайди маркази миллии тестӣ гузошт. ман бештар дар муассисамон ба фанҳои таърих ва ҳуқуқ шавқ доштам ва ин боис шуд ки ман ба маркази миллии тестӣ омадам ки худро ба қайд гирам. ман бовар дорам ки ба маркази миллии тестӣ рохат мегирам ва омада ба ватани худ хизмат менамоям. тавре ки мушоҳида гардид, хатмкунандагони муассисаҳои таълимии ноҳия бо итминон аз шафофияти имтиҳонҳо тавассути маркази миллии тестӣ ҷиҳати дохил шудан ба муассисаҳои олии кишвар таваҷҷӯҳи зиёд доранд. мо хонандагон айни ҳол дар маркази имтиҳонсупорӣ қарор дорем.
من بیشتر به فنهای زبان و ادبیات تاجیک شوق و رغبت زیاد داشتم و اینچنین در المپیادهای اشتراک نموده جایهای سزاوار صاحب گشتم. هر یک خواننده طبق معیار باید تا 12 اختصاص را قبول نماید و من 10 تای آن را قبول کردم. من با باوری کامل به اینجا آمدم و باور دارم که به این درگاه غالب گردم، داخل شده دانش خود را صیقل دهم و به وطن و مادر خود خدمت رسانم. از روی معلومات شماره عمومی ختم کنندگان مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه عبدالرحمانی جامی 2337 نفر را تشکیل می‌دهد که تا به امروز زیاده از 1500 نفر آنها علاقه خود را در مرکز ملی تستی به قید گرفتند. باید ذکر نمود که دور اساسی به قیدگیری داوطلبان تا 15 اپریل سال جاری ادامه می‌یابد و دوری از نو به قیدگیری باشد از 15 تا 30 اپریل به نقشه گرفته شده است. ҷавонон ворисони миллати тамаддунофари тоҷик дар тамоми самту соҳаҳо ғайратмандона фаъолият намуда дар пешрафти мамлакат ҳиссаи муносиб мегузоранд. аз оғози соли 2022 аз ҷониби кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши мамлакат як зумра ҳамоишу вохӯрӣ ва мусобиқаҳои варзишӣ ба нақша гирифта шуда чорабиниҳои мазкур дар шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон низ марҳила ба марҳила роҳандозӣ шуда истоданд. шарҳи мавзӯъ дар гузориши навбатӣ. در جهان معاصر آوردن به مسئله جوانان و استفاده از امکانیت‌های ذهنی و جسمانی آنها یکی از شرط‌های کلیدی انکشاف استوار دولت و جامعه به حساب می‌رود. طبق نقشه تهیه نموده کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در ناحیه بلندکوی شمس‌الدین شاهینی ولایت خلدان نیز برای بلند برداشتن نقش زنان و جوان دختران در جامعه، تحکیم تربیت و تندرستی و حس خویشتن‌شناسی جوانان، علالخصوص جوان دختران با اشتراک مسئولین بخش کار با جوانان و ورزش در یکجایگی با بخش کار با زنان و عائله، شعبه معارف و مقامات قدرتی یک قطار همایش‌های دست جمعی و صحبت و ملاقات مقصدناک راه اندازی گردیده ایستادند. ضمن معروضه خود برآمد کنندگان تاکید داشتند که محض در دوران صاحب استقلالی تاجیکستان با دستور پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان برای دستگیری از سیاست اجتماعی مملکت، برای دستگیری زنان و دختران علالخصوص دختران دهات دوردست ناحیه بلندکو در دانشگاه و دانشکده‌های مملکت امتیازهای ضروری به مثل کوتای پرزیدنتی تأسیس یافتند که جوان دختران می‌توانند از آزمون گذشته به طور رایگان تحصیل خود را ادامه دهند. تاکید شد که جوانان ناحیه بلندکوی شمس‌الدین شاهی نیز از چنین امتیازهای دوران صاحب استقلالی بهره‌ور گردیده 10 نفر دخترانی که مؤسسه‌های تحصیلاتی عالی کسبی را طبق کوتای پرزیدنتی ختم کردند، عین زمان در ساحه‌های گوناگون ناحیه فعالیت دارند. در صحبت و واخوری‌ها عاید به سند و معیارهای حقوقی و قانون‌های عمل کننده جمهوری تاجیکستان درباره تنظیم عنعنه و جشن مراسم‌ها در جمهوری تاجیکستان، درباره پیشگیری زوروری در عائله در جمهوری تاجیکستان و درباره مسئولیت پدر و مادر در تعلیم و تربیت فرزند در جمهوری تاجیکستان صحبت و واخوری‌های مقصدناک گزارانیده می شود. در واخوری‌های گزارانیده شده اساساً دختران، زنان و دختران و جوانان اشتراک می‌نمایند. در ادامه چنین همایش‌ها در دهات دوردست ناحیه طبق نقشه تهیه گردیده کمیته با اشتراک اختیاریان نزد بخش کار با جوانان و ورزش ناحیه در یکجایگی با مرکز بهداشت سلامتی اکسیه‌های اطلاعاتی و دیگر کارهای فرماندهی برآمده شده ایستاده است. چاره‌بینی‌های مذکور برای بلند برداشتن سطح آگاهی جوانان از تاریخ و فرهنگ خلق تاجیک، پیشگیری جوانان از شامل شدن به حزب و حرکت‌های ارتجاعی و همزمان آگاهی پیدا کردن از بیماری‌های سیریاتی در بین جوانان و ساکنان ناحیه وسعت پیدا کرده است. همزمان با اشتراک مسئولین ساحه عیادت جوانان بیمار راه اندازی شده این قشر جامعه نیز پیوسته تحت سرپرستی و غمخواری فرا گرفته می شوند. در دایره نقشه چاره‌بینی‌های کمیته و مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه شمس‌الدین شاهین با مقصد عملی نمودن برنامه دولتی تربیت و تندرستی و تحکیم هویت ملی جوانان تاجیکستان برای سالهای 2018-2022 از آغاز سال در مؤسسه‌های حربی و قسم‌های نظامی از جانب مسئولین ساحه روزی درپای کشاد و با اشتراک افسران و سربازان و جوانان سینی دعوتی مسابقه‌های گوناگون ورزشی و صحبت و واخوری‌های سودمند تشکیل و راه اندازی شد. همین بود که در سال جاری نیز ناحیه شمس‌الدین شاهینی ولایت خلدان از اولین‌ها شده نقشه دعوتی بهاری را با سربلندی اجرا نموده در وضعیت تنتنوی آنها را به صف قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان گسیل نمودند. یک زمره جوانان ناحیه که اختیاری برای ادا نمودن خدمت حربی حاضر شدند به کورس‌های رانندگی جلب گردیده شهادت نامه رانندگی را دریافت نمودند. در یک جایگی با کاربری مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه شمس‌الدین شاهین بخش کار با زنان و عائله ملاقات و واخوری‌ها گذراندیم که نتیجه همین بود که اولین ها شده در دعوت نقشه بهاری را
боз баландона иҷро намудем. ҷалби васеъи сокинон ба варзиш ва солимгардонӣ тавассути мусобиқаҳои деҳа ба деҳа ки таи чанд соли охир маъмулу машҳур гардидааст имкон фароҳам овард то аз дурдасттарин деҳаю маҳаллаҳои кишвар чеҳраҳои нави варзишӣ дарёфт гардида ба ин васила рушди тарбияи ҷисмонӣ низ таъмин карда шавад. Аз оғози соли ҷорӣ тибқи нақшаи таҳия гардида бо усулҳои деҳа ба деҳа мусобиқаҳои варзишӣ аз қабили волейбол ва куштини миллӣ роҳандозӣ гардида истоданд ки баъди ҷамъбасти даври ноҳиявӣ ғолибон ба даври минтақавӣ роҳ меёбанд. дар ин чорабинҳо дар се моҳаи аввали 2022 аллакай бахш 131 чорабиниро доир карда шуд бо фарогирии 2305 нафар фаро гирифта шуд ва тибқи марҳилаи якуми мусобиқаҳои ноҳиявӣ аллакай мо то ахири моҳи майи 2022 чорабинҳоро ҷамъбаст мекунем ва ғолибони чорабинҳо дар марҳилаи дуюми мусобиқаи минтақавӣ яъне ширкат меварзанд. роҳандозӣ шудани марҳилаи аввали бозиҳои миллӣ варзишӣ ба ҳукми анъана даромада ба ин васила беҳтарин бозиҳои миллии мо эҳё гардида миёни наврасону ҷавонон тарғиб карда мешаванд. дар ин замина дастоварди варзишгарони мактаби варзишии ноҳия ба мараз гузошта шуда аз варзишгарону ҷавонон даъват ба амал оварда шуд ки аз ин ҳам натиҷаҳои беҳтару хубтарро соҳиб гарданд. дар маҷмӯъ гуфтан ба маврид аст ки механизми нави роҳандозии мусобиқаҳои варзишӣ баҳри ҳарчи бештар ҷалб намудани сокинон ба варзиш ва тарзи ҳаёти солим натиҷаҳои самарабахш дода истодааст ва омили асосии пешрафти соҳа пеш аз ҳама муҳайё намудани шароити зарурӣ барои баргузории мусобиқаҳо унвон карда мешавад. эълон гардидани озмунҳои ҷумҳуриявии зеҳниву соҳавӣ аз ҷумла тоҷикистон ватани азизи ман фуруғи субҳидонои китоб аст ва илм фуруғи маърифат ба фаъолияти муассисаҳои таълимии ин соҳаҳо такони ҷиддӣ бахшед. масалан дар коллеҷи ҷумҳуриявии санъати шаҳри кӯлоб ба номи Кароматулло Қурбонов инак 4 сол мешавад ки дар тарбияи шогирдон таваҷҷӯҳ ниҳоят зиёд аст, зеро ҳамасола чандин нафар донишҷӯёни ин коллеҷ дар озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман иштирок менамоянд. ба хотири он ки онҳо коллеҷро ба таври шоиста муаррифӣ кунанд, омӯзгорону устодон бо онҳо машғулиятҳои иловагӣ мегузаронанд. коллеҷи ҷумҳуриявии санъати шаҳри кӯлоб ба номи Кароматулло Қурбонов аз соли 1989 инҷониб фаъолият дошта. дар вилояти Хаплон ягона муассисаи таълимӣ аст ки мутахассисони касбиро дар соҳаи фарҳангу санъат омода менамояд. муассисаи таълимӣ аз соли 2019 фаъолияти худро дар бинои наву замонавӣ ки дорои тамоми шароитҳои муосири таълимӣ мебошад ба роҳ монда, ҳоло аз рӯи 12 ихтисос мутахассис тарбия карда истодааст. муассисаи давлатии коллеҷи шаҳри Кӯлоб зиёда аз 30 сол аст ки ҳамчун як муассисаи таълимии фарҳангӣ дар минтақаи вилояти Хатлон фаъолият мекунад ва ин муассиса аслан ба тайёр кардани мутахассисони соҳаи касбии санъату ва фарҳанг ва омода намудани мутахассисҳо омода аст. дар муассисаи мо 8 шуъба фаъолият мекунад ки дар ин шуъбаҳо иҷодкунандагии соҷӣ сурудхонӣ, рассомӣ, китобдорӣ, дирижёрӣ, фортепиано ва дигар шуъбаҳо амал мекунанд ки дар ҷамъ дар ҳамаи ин шуъбаҳо дар бахшҳои рӯзона ва ғоибонаи коллеҷ зиёда аз 200 нафар донишҷӯ аз тамоми гӯшаву канорҳои ҷумҳурӣ фаро гирифта шудааст. тибқи низомнома муассиса ҳамасола довталабонро баъди хатми синфи 9 ва 11 қабул менамояд. айни замон 200 нафар донишҷӯ дар коллеҷ ба таълим фаро гирифта шуданд. шароиту имкониятҳои муосири фароҳам буда донишҷӯёнро ба омӯзиши беҳтар ҳавасманд намуда, талоши ҳамешагии онҳоро барои соҳибкасб шудан меафзояд. ҳамин аст ки ҳамасола иштироки омӯзгорону донишҷӯёни коллеҷ дар озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман ва дигар озмунҳои сатҳи шаҳрию вилоятӣ фаъолона ва натиҷабахш арзёбӣ мешавад. соли 2021 дар ман ҳамчун як омӯзгори ҷавон дар озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман иштирок кардам. хушбахтона дар даври вилоятӣ ҷои семро насиб гаштам. дар даври ҷумҳуриявӣ вақте ки рохат гирифтем дар даври сеюм дар номинатсияи сурудхонии анъанавӣ баромад кардем. бисёр шаффоф гузашт. мо омӯзгорон ҳадафу мақсади мо ҳамин аст ки барои рушду нумӯ ёфтани
موسیقی سنتی پروفسیونالی و موسیقی سنتی تاجیک سهم ارزنده داشته باشیم. دانشجویان نیز با مقصد صیقل استعداد خود و اشتراک فعالانه ورزیدن در آزمون‌های در پیش ایستاده همه روزه تدبیرهای آمادگی را وسعت بخشیده ایستادند. من از خردی در همین سوای صنعت شوق و رغبت زیاد داشتم و همین باعث گردید که من در کالج جمهوریوی صنعت شهر کلاه با نام کرامت الله قربانوف داخل شده حالا در کورس 4 میخونم و در اینجا استادان خیلی با تجربه و ما درس میدهند و ما از آنها بسیار چیزها را از خود کردیم. من میخواهم در آینده هنرمند کسبی شده صنعت و فرهنگ ملت تاجیک را نه تنها در داخل کشور بلکه بیرون از آن هم معرفی نمایم. دوام سالهای صاحب استقلالی جمهوری تاجیکستان با دستگیری‌های پیوسته حکومت جمهوری تاجیکستان ساحه فرهنگ در حال رشد بوده برای جلب نورسان و جوانان به آموزش کسب و هنرهای گوناگون امکانیت‌های مساعد فراهم آورده شده است. ما جوانان دوران استقلال شکرگزار از آن هستیم که در چنین وطن آباد و زیبا تحصیل میکنیم. من مینداری خود را به سرور دولت رساندنیم که برای ما جوانان چنین شرایط‌های نو و زمانوی را برای آموختن کسب و هنرها فراهم آورده است. ما جوانان میخواهیم که در آینده معرفی‌گری فرهنگی خلق تاجیک باشیم. آموزگاران کالج بهره آماده‌سازی متخصصان کسبی در اجرای رسالت مسئولیتناک خود از امکانیت‌های مساعد موجوده ثمرناک استفاده برده جهت سهمگذاری در رشد فرهنگ و صنعت کسبی ملت تاجیک کوشش به خرج می‌دهند. شیرین جان سفرزاده سیف‌الدین اسماعیلوف از شهر کلاه برای برنامه نوید. дар филиппин тӯфони нав хуруҷ кард. офати табиӣ бо номи меги аллакай ба даҳҳо ҳазор нафар зарар расонидааст. шарҳи чанд хабар аз хориҷи мамлакат дар саҳифаи навбатии барнома пешниҳоди шумо мегардад. наздик ба 140,000 нафар